Шӯҳрат Қурбонов, як марзбони тоҷик, дар тирандозии субҳи рӯзи 24 июл дар мавзеи Қуммазори ҷамоати чоркӯи Исфара наздик ба марзи Қирғизистон захмӣ шудааст. Масъулони ҷамоати чоркӯ рӯзи 24 июл бо тасдиқи ин хабар дар суҳбат бо радиозодӣ гуфтанд, марзбони тоҷик айни замон ба шифохонаи маркази шаҳри Исфара равон карда шуд. Мақомот мегӯянд, пас аз рух додани ин ҳодиса раиси ноҳияи бодканди Қирғизистон барои гуфтушунид омад ва раисони ду ноҳияи ҳаммарз дар диҳаи хоҷаи алои Исфара паси мизи музокирот нишастанд. Тирандозӣ дар мавзеи Қуммазори ҷамоати чоркӯи Исфара субҳи имрӯз пас аз он рух дод, ки як гурӯҳ аз сокинони ҷамоати чоркӯ барои поккории Қуммазор омаданд. Сокинони маҳаллӣ бо реги ин мавзеъ худро пӯшонида истироҳат ва табобат мекарданд. ҳамсӯҳбатони радиозудӣ мегӯянд, ин мавзеъ қитъаи баҳсӣ набуд ва солиёни дароз сокинони Исфара аз регзори давобахши ин мавзеъ истифода мекарданд. Ҳабибулло, як сокини чоркӯ, ба радиозудӣ гуфт, субҳи имрӯз вақте сокинон барои тоза кардани хору алафҳои Қуммазор омаданд, қирғизҳо аз он су омада эътироз кардаву сангандозӣ намуданд. Ба гуфтаи сокинон, марзбонони қирғиз бо таҳдид ва тирандозӣ талаб карданд, ки сокинони чоркӯ аз Қуммазор бираванд, дар ҳоле ки ба гуфтаи сокинон мардуми Исфара ҳар сол аз регзори шифобахши ин мавзеъ истифода мекарданд ва баҳсе сари ин замин вуҷуд надошт. Аммо расонаҳои Қирғизистон, аз ҷумла Турмушкеге, ин мавзеъро баҳсӣ унвон карда навиштааст, ҷамъ омадани сокинони Тоҷикистон дар он ҷо эътирози сокинони як деҳаи қирғизнишинро ба бор овард. Ин пойгоҳ бидуни такя ба манбае иддао кардааст, ки низомиёни тоҷик нахуст оташ кушоданд ва баъдан ҷониби қирғиз посух дод. Дарозии марзи Қирғизистон бо Тоҷикистон 970-980 километрро ташкил медиҳад, ки аз он то имрӯз танҳо 519 километри он муайян ва нишонагузорӣ шудааст.